ассалому алейкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хусият, бриллиант вебмастери ширкати Атоми. дӯстои азизи ман, зиёд нафарҳо мегӯянд ки ман вай ширкат рафтам, чанд моҳ кор кардам, ҳичи нашудам. ман ин ширкати Атоми да 3 моҳ кор кардам, ҳичи нашудам. дӯстои азиз, агар ами савзара шумо бичошена, ов натиенша, нигоҳуш накунен, офтоб набароненаш, ҳеҷ вақт намесавзад. барое ки ҳар як кор самараи худша нишон диҳад, шумо бояд ақаллан айҷотон бихезед. барои ҳамин дӯстои азиз, вақте ки шумо дар дилхоҳ ширкат регистратсия мешавед, просто группаи корида медроен, барои гӯш кардан, ягон сурат тамошо кардан, шумо ҳеҷ вақт пеш намеравед. шумо бояд қадамҳои аввалинтонро гузоред. дар ширкати Атоми қадамҳои аввалин чиянд? регистратсияи ройгон, яъне регистратсия мешавед, баъдан 2 нафара регистратсия кардан, дасти рост, дасти чап, ҳамагӣ 2 нафар ва ҳамин 2 нафарда фаҳмондан дар кор ки шумо низ 2 нафарӣ бояд регистратсия